Ассалому алайкум ба ҳама мардуми тоҷик, бардорон ва хоҳарони азиз, модароне ки тамошо мекунед, ҳамаи шуморо хушомадед мегӯем ба Авиакасаи Толибов. Хуб, имрӯз 24 апрели соли 2025 бозам як соати дига эфир мекунем. Саволу ҷавоб мешавад оиди нарх навои билет. Бардорои азиз метунед саволотуна дорен дар прямой эфир тиен ҷавоб мегардонем ба қадри имкон. Авиакасаи Толибов ҳастем, бардорои азиз. Ман ҳастам бо шумо Толибов. Ба тамоми рӯи дунё билет ҳаст, электронни билети ҳавопаймо. аз соати 7 саҳар то соати 11 шаб ба вақти Москва кор мекунем. Бардорои гиромӣ, дар ҳамин вақт шумо метавонед ки занг занед, билет харидорӣ кунед. ба дили пур бардоро, дар ҳамин самт мо зиёда аз 3 сол мешавад ки кор ва фаъолият мекунем. ба дили пур метавонем билет харидорӣ кунем. ба тамоми рӯи дунё билет ҳаст бардороҷоно. ба сомонирам бошад, яъне ки пули сомонӣ хатирам билет мегирем. пули российский хатирам рубл хатир мегирем ё сомонӣ бардоро фарқ надорад. шумо дар ки чӣ хеле ки удобна бошад. чӣ хеле ки ваъда додагием бародарҷоно, ҳар рӯз эфир мекунем, кӯшиш мекунем 1 соат эфир кунем. аз нархи навои билет шуморо бохабар кунем. ина марҳамат кунед, дуруин саволотуна нависен. билети ки ҷо дар кораи кадом числода, нархи навоша дида шумода гап мезанем. ина марҳамат кунем бародарҷоно. бародари азиз, даромад баромад касе ки медуроя, якта лайкора бимонед ба хотири ҳам дастгирии канал шава. ахир вақто эфир мақсад дастгириҳо сӯсай дар эфир дуромаден якдонагӣ дастгирӣ кунем по-братски. хоҳарои азиз, шуморо ки медуроин тамошо мекунед, апаҳои азиз, якта дуромаден як дона лайк бигузорем ба хотири дастгирии канал шавад ва саволотуна нависан гирем бародаро. билет дар кадом моҳ дар кораи кадом числода дар кораи киҷо ба киҷо дар кораи ҳамиҷа мебинем шумо гап мезанед дар прямой эфир. билетҳо бародарҷоно, билетҳои рафтан ҳамон хел арзон ҳастай, омадан қимат. бозиам нарх навои билет ҳамон хел ҳастай. салом бародар, зинда бошӣ, миннатдорем тамошо мекунем. ташаккур. алайкум салом шодиҷон Иброгимов бародари азиз. раҳмат барои тамошо, барои дастгириётон.
Саломат бошем бардор. Эфиромона последние время камтар сус шидаги астай. Хмонам дер эфир бромадем бародарҷуно. Хеле ашид ки эфирам накардем. мо ҳамҷа мебурем ки шумо қайд суҳбат кинем бародарҷуно. Мақсад бинен бо донем ки мақсад мо ҳами ҷо ҳастем, кам-кам видео кадестем. Некем ки ҳарчанде ки мо эфирам накинем, дар WhatsApp ҳастем бародаро. WhatsApp да аз соати 7-8 саҳар то 11 шаба ҳастем. касе ки менависад ҷавоб метиҳем, касе ки занг мезанад зангудам ҷавоб метиҳем, касе ки билет мегирад. Хулас ҳастем дар WhatsApp, ҳар рӯз ҳастем бародаро. Эфир агар ҳар рӯзам набуроем, мақсад дар WhatsApp ҳастем. эфира мо ба хотири шумо мекунем бародарои азиз ки суҳбат кинем, кам-кам суҳбат кинем, ай вазъиятҳо, ай гапу хабарҳои нав шуморо бохабар кинем. дар прямой эфир нархӯрам гап занем бародаро. Акаҷон салом алейкум. Акаҷон якта 50-52 акаҷон аз навиште се занзи се меган набардора камера. Сошна бардорин ака мо се нафар будем гуфтум ку ака я шоди шумо партия ака амплету да бигирна айра бинайсем тинака. Боси худохоа ним соат пас мо аме партия ма я ним соат пас мора бура менайсем ака. Айо акаҷон пите хуҷанде ака амра навишта тинака бахште сушам партия навишта тинака амра 50-52 сушак акаҷон.
дар ватсапшон ҷавоб додем ака ози амуро картара рӯй кардем. Картара бояд сума перевод кунанд, а билетшона мегирем. Ватамега ака занг задесам намебардора ака амун бардин ака просто умуда ака тағамунешон сад зайбал карди сайда гапа тугриш просто ора бардна ка авал блеч амраб найсемти ака смушоз мепарт я блеч масад найсемти ака бахшда о нависагем ака дар ватсапшон нависагем ози хай занг мезанем. хоб ака майлиш ози занг занем. яке ваё занг назадем, мода фақат смс кардагем, оз ҷавобшон метинем. бардораи азиз, апа ва модаро, касе ки даромадесай марама саволатуна нависем. оиди нарх навои билет ҳамҷа гап мезанем дар прямой эфир. мо картара рӯӣ кардем ака ва ё паспортшона партофтан картара партофтемшон аму сумаш дадорем сума перевод кунанд ҳаму билетшона оформим карда мепартоем. ози занг задам ам бародар дар 50-52 охириш ватсапаш ҷавоб надодеса. шумо хай гап занем ки карта рӯӣ кардагиам мақсадам да перевод кунам. бародари азиз ку нависен ягон нафаре ки бошад дар эфир саволатон аст смело додан гирем.
Так, эфирои моро чӣ хел шуда бошад бардоро? Активности эфир вообще суст. Намедонем чӣ гап шуда бошад. Боша ягон нафаре ки ҳамиҷа тамошо кардиста бошад. Бародарҷоно падилитса кинен эфиромона. Намедонем эфира чӣ бало задай ки тамоман активности эфир суст шидагия. Алҳамдулиллаҳ. Так, чӣ вақте бошад? Уведомление намерафта бошад. Ягон нафарда уведомлениерам нест. Хуб. Ака нархи билет 22700 рубле мешад. Я шумо перевод кардаем 22000 рубл. Ози мода омад сообщениеш. инҷа бародарда билет гирифтесем Санкт-Петербург ба Хуҷанда. моҳи майда бародаро 22700 рубле 14 май. Эфирмон тамоман маззаш нест бародарҷоно. Так.
بگی бардораи азиз боша ягон кас марҳамат кунед саволотонро нависен. дар миёни прямой эфир нархи навои билетҳоро гап занем. Дигар саволорам бошад вобаста ба ҳами билет бошад, марҳамат кунед саволотонро ба қадри имкон медонистагимон ҷавоб гардонем. Акаҷон 22,700 гуфтум, ав 22,000 фаҳмида кард, чака 22,000 гузаронад, ҳоли 700 дига мегузаронад. Шам чешме партият накард, 22,000 мега гузаронаги мега. Просто 22,700 гуфтум, ака у 22,000 шинда, ҳоли 700 дига партият накард, чешме штаб кунака, ам биша булеча. О, ака 22,700 рубл мо гуфта будем. Шумо даки билет ам қаймақса нархиш. Нависим шунака. Майлаш хай партоян 700 рублиша перевод кунам, ма билет шуна рӯй мекунам ака. Хоб. Мухторҷон. 700. Так,
14 май Санкт-Петербург, Худжанд. Худжанд 14 май. Санкт-Петербург, Худжанд 14 май. Так. آقا جون رحمت الله جون و آقا جون همین شنبه اگم رسید هزونتر دیگه نیسته که جون دو نفر یا پیتر تا میگیم خدا فوا پیتر خودیان دارن شنبه اگم از هزونتر واسه اگم بلد نیسته که آقا جون رحمت الله جون و آقا جون همین شنبه اگم رسید هزونتر دیگه نیسته که جون دو نفر یا پیتر تا میگیم خدا فوا پیتر خودیان دارن شنبه اگم از هزونتر واسه اگم بلد نیسته که خب 15 مای در هسته ارزونتر. ака вариант ҳастае 14 май неву 15 май да мешавад ай Санкт Петербург ба душанбера варианти арзонтар. эфири моро чӣ балоза намошад? چند مرده 15 چند مرده باش Так 15
Так, Казан ва Хуҷанд моҳи июн. Моҳи июнда барори кор ҷиён. Саломат бошем бардорҷон. Раҳмат. Казан ба Хуҷанд моҳи июнда. Так, Казан ба Хуҷанд июнда. Моҳи июнда. Значит, як ҳафта дадита рейс мешад. Як ҳафта дадита рейс 16600 рубли. Салом алейкум ака. Казан ба Хуҷанда дар моҳи июн. Як ҳафта дадита рейс мешад ака. Нархошон 16600 рубли. Ҳамин аввали моҳи июн то ахири июна ҳамин нархае. Як ҳафтада фақат ки дита рейс мешад. Рӯзи душанбе мешад, чоршанбе. Ҳамхел рӯзода рейс ҳастад. рӯзи душанбе не. рӯзи якшанбеу сешанбе. Рейсошон рӯзои якшанбеу сешанбе ака. Инам хел. Масалан дар ҳафта дита рейс. Якшанбеу сешанбе мешад. Бародари азиз, касе ки эфирда бошад, марама саволотона тим. ма ҳамҷа эфир медироем бародарҷоно, ба хотири шумо суҳбат кинем. ана чӣ мегӯянд, нархи навои билета шумода гап занем, хабардортон кунем. нафаре ки баъди эфир тамошо мекунед, номере ки дар рӯи экран 5497 охираш ватсап дорад. дар ватсап муроҷиат кунед. намаромад кунед. барои арзон шиданаш ози номаълум ака, ҳечи гуфта наметунем. метавонад арзон шавад, метавонад қимат шавад, ҳечи гуфта намешавад.
бародари азиз бошанд одамое ки эфир тамошо дорем. 5 минути дига 5-6 минути дига эфир мекунем. ба ҳамин ҷамъбаҳс мекунем. эфиромон беҳад суст бародарҷонон. намедонам чӣ бало зада бошад эфири моро, ё ки уведомление намеравад шумода, ё ки чӣ гап бошад номаълум. иншоалло як бор моҳи нав шавад. иншоалло як бор моҳи нав шавад. май саломат бошед. шумаден касе ки ози эфир дуромадиса, апои азиз, модарои азиз, бародарои азиз, марҳамат кунен, саволотуна дар нависен ки эфирам ҷамъбаст мешавад. ина аллакай 1 соат мешавад қариб эфири моро. شدن شما یا زواد شدن شما. سلام علیکم بچه‌ها. چه التماس یک خدمت رفتایا ضرر رفته سمتم یا فقط یا حضور فقط افراد پر غیره هم زدم هم مجاش شکستی به پیچه دل قرار دارم مدام استخونه ارزان نمیدونه بچه‌ها چه بچه‌ها که در امریکا برادرها یک خدمت نمیسایت همه منو از تجربه همین دفعه نمیسین دل نزدیکم کجا برم بچه‌ها چه که در ترکستان من هم مثل یه لایک بمونین همین ویدیو تست پخش شد در بچه امریکا برسه یه آدرس چپ کن شنوز مقصد میرسون که فقط در دیگه جا میری قیمتی باید میگن یک لذت اون بچه التماس تا دوباره بله اگون وقت در پیش کرد ایو در پیش بیتار گم هستم برای که باید خریدم هیچ سبب زیاد داشتم میتونم که یکی از سبب اساسیش همیه که وقتی کلینت گوش میگیره و اجازه میده که هم فکرشو بگه هم پرابلمشو بگه در این وقت خوبتر میفهمی که چیزی میخواستگیش یکی پرابلمش چیه اگون وقت
خب эфирам ҷамъбаст мекунем, бардорои азиз. خب با افیر میکنیم نصیب کردگی باشه.